Yo, Eastside Production, Master Asia, Fit, Jocha Haft Klubi, Байт, Asia Records. Yo, Jun, записи рэп, Афрус пешай туйтай. Туй муборак, туяд муборак, эй Джон, рафти ту дур, рафти аз ман, чашмони ман шуд кур. аз ин дунё безорам ман. бадакима хабари туитер, бадакима хабари туитер, ашинам ведам ай духтараки озигатима дига намешава када тоқат косай сабрам лабресид бугу токаяма хонам дабурат ки тефами ақалан сухтани идараки зиндаи ба ёдат надара мурдани шама герёнда пешам бо сурата да дастам бугу маолям кати дастам бакаям ухандаои чанд сол пеш ки ишқите да дилам мондагие дарвеш чи ба намефаме ки дил гирифтай сарду бази ҷони ти имрӯз шидагия хароб дуди буғи сигарет ба ҷои нафаси озод мезанам да майхона мабода ҷони ма айхамота дилим капобай дарди мефамидагии ма шаробай ака фаромӯшиш ки даги дидихтапарай бадаки ҷоб шаба таумия ба пешта не убай додар не ҷонгир брат то кая барош бухонам то кая бигей куа туй муборак туяд муборак эй ҷон рафти ту дур рафти аз ман чашмони ман шуд кур. аз ин дунё безорам ман. бадакима хабари туитер, ашинам ведам ай духтараки озигатима дига намешава када тоқат косай сабрам лабресид бугу токай хонам дабурат ма. имрӯз туи дорӣ ик консерт дора охири қатра ёби чашмошат козат дора маҳбати мамӯе ки яре сарани бар бигири маста то хонара бибар маҳбати мамӯе ки мегуфтем ки ҷишхшрвай дихтара ки ти бароши қарепа мехонӣ маҳбати мегуфтем накати фаридш барменаре зарақа накна ёдш ҳамверам писандаш намекна намефошам мефошам мошни қимату хонаш бараша мо купиёдаи мо саҳрои камбағалем ай моем қа хизмат ай ёди хотираш бас канаи кора устодаи баи қаб кани зора у таку фахш нест чи мехонӣ у да фахш нест ки я пишиш пиёни ҳамо моруми басе кадани ёдиш давал видео ҷигори асали ҷонаш ҳамо моруми басай кадан ёдаш давал видео ҷигара асали ҷонам. бадакима хабари туитер, ашинам видам ай духтараки озигатима дига як мекина сабра тоқат ази ҷон туй муборак ҷон туй муборак туяд муборак эй ҷон рафти ту дур рафти аз ман чашмони ман шуд кур. туит муборак алвидо муборак бошад туи аз сала ҷонаш туит муборак боши бар қасди ҳамо ака бухону сӯзонуш ӯ намефаҳма ҳеҷ вақт ки чи ай дӯст доштан наметонаи ака ғам ай дулиш руфтан барое ки дӯстуш медора олия мега ки пишаймон меша метонаваям ай пишти тиқа бо азобу ғам ҷамъшидагиай дардир дарда бур овардан осонаи остон нестра фаромӯш кардан оқоқшид бади кашидани сигарай бадан ака фаромӯшиш кун менамеша додар дӯстуш медошта макадум бовар туит муборак янгашка тоза дора ай таги чашмуш охиронашка туй муборак туяд муборак эй ҷон рафти ту дур рафти аз ман чашмони ман шуд кур. аз ин дунё безорам ман. бадакима хабари туитер,
تویتر Azia Records.